момаи маҳтобӣ икромова 8 марти соли 1920 дар ноҳияи Данғара дар оилаи коргар ба дунё омадааст. ҳангоми ба хонаи момаи маҳтоб дохил шуданд, ӯро дар ҳоли шӯхию бозӣ дар ҳалқаи наберагон ва кӯдакони ҳамсоя дарёфтем. дар бокс кор кардам, чангол бозӣ мекардам, бокс мекардам, фаҳмидӣ, дар чангол бокс мекардам. ҳозирам боша, ҳозирам иншоаллоҳ раҳмон мешапам, ҳозирам баби 110 рафтам охир, фаҳмидӣ, паспортима майдаим, паспортима майда зодагим, фаҳмидӣ, паспортима майда зодагим. ин момаи мо саргузашти мароқангезе доштааст. падарашон гӯштингири номии деҳаашон будааст. маҳтобӣ, ки он замонҳо духтарбачаи бепарвое буд, бо падар бисёр сару калла мезад. дар мусобиқаҳои деҳа бо падар рафта, бо писарони ҳамсини худ ба гӯштингирӣ мепардохт. инак ӯ ба синни мубораки 103 расида бошад ҳам, дилаш ҳамеша ба ин намуди варзиш танг асту аз наберагон хоҳиш мекунад, то бо ӯ бозӣ кунанд. момаи маҳтоб дар дилаш ҳеҷ ҳасрат аз гузашти умр надорад. ҳамеша дар зиндагӣ ба фарзандон панду насиҳат ва дарси зиндагӣ дода, барои мустаҳкам нигоҳ доштани оилаҳояшон тавсияҳои модарона медиҳад. аҳли маҳаллаи ваҳдати шаҳри Бохтар ба ин модари табаррук эҳтироми хоса доранд. пайваста аз ҳоли ӯ огаҳӣ ёфта, лаҳзаи ӯро танҳо намегузоранд. воқеан момаи маҳтоб модари чанд насл буда, тавъам омадани валодати ин модар дар рӯзи модар аз бузургии ӯ шаҳодат медиҳад. момаи маҳтобӣ, ки шоҳиди нохушиҳо дар ватан буданд ва шаҳди нотинҷиҳои кишварро чашидаанд, имрӯз аз давлати соҳибистиқлол ва мардуми сарбаланд шукргузорӣ намуда, таманнои осмони соф ва кишвари амну давлати пояндаро намуданд. ба амри мубарраки Парвардигори Карим Аллоҳу акбар.